Дунё чӣ қадар калон. Хаёл мекунам, ки хеле хеле ҷоҳоша гаштам, дидам ва фикр мекунам, ки ягон ҷо зеботар аз ватан нест ва ягон ҷо зеботар ҳамн деҳаеде, ки ба дунё меоӣ, зеботару хушрӯтар нест. Кӯҳҳои сарбафалак кашидаи сарсараки мо, кӯҳҳои осмонбӯси момаи Ширбибӣ ва дарёи калонтарини ватанмон, дарёи Вахш. Бинед, чӣ қадар оби зебо, оби ширин, оби нӯшокӣ ва ин ҳавзои моҳиё. Ман чӣ гуфтаниём? Касоне, ки мисли мо сафар мекунану мегарданд ин тарафу тараф, аввал Тоҷикистони азизмонро бигарден. Вақтон мефаҳмем, ки Тоҷикистони мо биҳишти рӯи дунёа.